Ассалому алайкум ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводораи канал. Имрӯз 29 ноябр 2023 молбозори Нуроншоҳи минтақаи якуми Часка. Имрӯзҳо бошад рубли русӣ баробар шудааст дар перевод карта аз Федератсияи Россия ба бонки Эсхата 123 сомонӣ дӯсто. Ҳоло бошад барои шумо аз нарху навоҳои гов молҳои ин бозор дида мекунем ки бибинем имрӯзҳо нарху навои бозор чӣ андоза бошад аз қабили гову гӯсфанду менам. Ман дӯсто касе успед накард ки барои захираи гову молош барои зимистон захира кунанд. Ҳоло ҳам фурсат ҳаст дӯсто, баҳри шумо пресси ҷаврӣ як донаш 24 сомонӣ будааст. То рақами телефонаш барои тамос заказ кунед 755 91 74 метавонед занг занед дӯсто. Дар хонатон минтақаи якум участка дастсафгоҳш хати аст. Занг занеду харидорӣ кунед. Бо дигар намуди прессҳо ҳам инчунин мавҷуд ҳаст дар ҳамин рақам. Мана се масчо барои чанд будааст килош? 10 сомон. 10 сомон. Кадом қишлоқи масчаи кӯҳӣ? Виткон. Виткон. Мана дӯстон себои Виткон 10 сомон дар кило. Ина мазаши мечашид одам ба гам мезанад. Чанд шудааст килош? Мана дӯстон кисе ғулинги муштоқ будага чанд килош? Ғулин хуркия биё соф мешад мардум. Чанд шуд? 25 шуд. Килош 25 дӯстон. Кисе кунҷоро заказ кунад барои захираи гову молош чанд шуд килош? 4 сомон. Доставкаш ҳам ҳаст. Чанд рақам? 720 720 03 03 07 занг занед дӯсто. 4 сомон. Ин сементал хати маъни сиёҳ ҳардуша 34 ҳардуша 34 кард. Бо сиёҳ каме торик аст. Дархост кунем яктии вай занам чаро. Мани боқи калон ё фармонхӯрон овардагӣ 21000 кард. Торик асту бо ҳар ҳол хай боқи калон тақрибан чанд кило аст? 600 аз 600 боло будааст вазнаш. 21000-аш кардааст надодааст. Ин иҷо бошад. Ин ҳамин шумо? 15000 савдо шуд. Савдо шудааст ин дӯсто. Ман нархш намегӯям, савдо шудааст лекин. Барои куштан бошад дигар? Барои куштан гирифт дигар? Савдо шуд. Понздаҳ дусад ба саҳар додагӣ набуда. Мани бухачи зарди ки 11700 ба надостода. 11700 ба надостода. Тарифия меге? Пош калта будиям. Мани бухтар 16.5 карса. 16.5. Бозор набуда. Бухачи деҳқонӣ будааст 8000 касидааст бозор нархш. 8000 сомон. Бухачи ба зебай. Ки шурӯъ. Мани бохир 15400 ба надодям. Дилшон тахмина 17 бошиде. Каме торик аст дӯсто, бахшиш мепурсам ки торик аст. Ман дӯсто хизматҳои ҳамин бародарро қадрдонӣ кунед ки барои шумо шабу шаб нагуфта, рӯзу рӯз нагуфта дар хизмат аст молбозори Масчо. Инка устоз мешаванд барои ман. Зинда бошанд устод. Зард 14200 савдо шуд. 14200 сом. Ҳей ҳей. Знаешь, инам ҳамвазни ҳамин айдия тақрибан ҳамин нархҳо бошад. Али бахки сфер 18 надорад. 18000 ба надорад. 18000 18 13. Ҳола ман 13 намекунам. Як на ҳамин. 100 кам 18 касда. 100 кам 18 ба надорад. Сементал 28000 кам. من دو تا دوگونه رو 15200 کردم. هرش هم بوره. هرش 15200 کردم. این بخوای کلان کلان صاحباشون نیافتیم که نرخشون رو پرسیم. دو تا کلان کلان بوده صاحبش نه. اینا چند شد باشه نظرم؟ میدونم اینا کی باشه. نه شما چند شد کردن؟ هر یک چند 19000 کردن هر یک شما. صاحبش نمیاد. هر 19 کرد. یعنی 6000 کرد. بزرگ 6 کردن. قچه. کدوم؟ نمیدونم. 10 10700 دونه. بخش شوخوش تست کرده. 10700. چند تلفن؟ 733 39 13. زنگ زنید دوستا اگر اسپیت کنید میخریدش برای نگهداری. این آلمانیه گیبریده نه گیبریده. شوگت کوریا نه. من 8000 این بخش رو بزرگ 8000 کرده. چک پک شد. اول هم میبرم 40 سوم میبرم. 8000. چند شد؟ 97. 18000 کم گیره. غناجی این شما تاقایی؟ غناجی نیوای بودک. پذیر. من اوچ بچه رو 9000 کردم. بچه‌ش که اون طرف هندسه مثلا. این بچه‌ش. دوستان غناجی پیسر. نوزینی نوزو 12600 کردم. 12600. 12600 بزرگ سرگو. یعنی گوی سه تا زایدگی چهارمش در شکمش برسونه. چهارمش در شکمش 7-8 لیتر شیر داشته. 14 گفتی نه؟ 14 کرد دیگه. چهارم گوسال شایه پیره میگم. تلفن چند بود؟ 992 11 20 زنگ بزنید دوستا. گاوی فسانه باید گاوی فسان هم یافت میشه در همین رقم دوستا. هرش 21 کردیم. هرش این بخچه رو بی بخچه 21 200 کردم. 21200 سومانی کردم دو تا بخچه. 8000 کردیم غنوجینا. ماه 9 در آمادگی بود است. در 20 روز میزوید است. یعنی گو دویم زویش بوده 8.5 به ندادیم تا قوی. دویم زویش اهلک بوده است. نه شیرش قه شیرش 8 لیتر 9 لیتر. سیرش که تا در میده. میدون من بابا سیف‌الله بعد یک سال داره بیاد گفتم گفتم میدون باشه. Они гов 18800 кардян. Дуюм зоишаш буда, шираш рехсода. 13 литр шир дошта дӯстон. Бачаш нара? Бачаш модяк буда. Чӯҷаш мода, ба гуфти мардуми сеюм нишаста. Телефон чанд? Телефон чанд? 700 700 51 01 757 01 занг занед дӯстон. Ой фасон. 200 кам 7000 мона ғуноҷин барои нигоҳдоштӣ дӯстон. 200 кам 7000 фасон нек. А пуста шӯбе ҳам карда мешавад. Ғуноҷинчи фасон 200 кам 7000 телефон мемоне. Саломат бошед. Илем фурӯшед дар ин бозор. Ани гов очи бачаро 14,5 ҳазор касодиан шаб сараш 8 литр буда. Шаб сараш 8 литр. Фасон. Пушчам васеъ дӯстон. Бачаш ба фикрам мода боша. Мане ғуноҷини боқ тақлид, ҳа? Нозо 15 000 кас аз бозор. 15 000 кас. Та 12 000 савдо. Ҳарчанд буқача дӯстон. 28 000 савдо шуд. Таги 6000 савдо шуд. Қариб ки 6000. Ғуноҷин 5000 савдо шуд. Ғуноҷин гибрид ая? Зардак шуда ки 6500 кас буқача. Ғуноҷин чанд? 5600 сомон ғуноҷин чанд? 5600 сомон. Майли, майли. Чанд шуди? Ғуноҷин ая? 5500. 5500 ғуноҷин чанд? Чанд шудан ино, ҷавон? 4 5. Ҳарши бозор 9300 кас дӯстон. Фарода, фарода, ин худа фарода. Чанд панда? 25 кард. Чанд шуд? 8600 ба надосо дар дӯстон. 10,5 ҳазор каса ин ғуноҷин қиср 10,5 ҳазор қиср. Дута ғуноҷин инаш 48 каса, инаш 57. Дута ғуноҷини фасон. Ани ғуноҷин 4300 каса дӯстон. 4300 сомон. То ино очи бача ё чиза ино? Чанд шидан? Не, ин 22, ина 56. Не, 22 ҳарчанд мода ая на? Инаша 5600 каса. 5600 сомон. Бузо якташ инаш 1,5 ҳазор, инаш 2000. Ино нарая на? Наранда? Айнаш модаш 2000. Қушқор чи? Се гуфтадам қушқор 3000 қушқор ҳисорӣ. Андар якдигар ҳамин ду қушқорро 49 кас. 100 кам 5000. Бачаи Краснояр салом гуфтадан кун. Зелёный роша як вақт ҳамонҷо манам будам. Ман дута барои модар якум мазори кард ҳарчанд бо буғуз будем. Ламбада ламбада 36 18 36 21 наш 2100 сомон. Наш 1800 сомонӣ. Ямонӣ мо мепод бо худо ҳар кишти хуб. Чанд бор омадӣ бузича? بس من شوكنا 200 مكره 200 сомон пул я индук ку؟ با یا ایندوک 10 کیلو داره. چند شدیم؟ هم ساکن ما گم نزد. خیلی هر که به خاطر شنونده که در 200 سوم چی می‌خری؟ یه مرگ خریدم مرگ 60 سوم بودم مرگ یک چیز میگم مرگ 200 سوم. نه مادر. 1200 روبل رسیش کردن. تیتش برو بعد نرخ نقشیده. نرخ نقشیده. بزرگ شده نرخ بزرگ شده 100 کم 4 چی این سالقه بگو حضرت چند چی نه من 4 سالقه بغوز 21 چندی؟ چند کردیم؟ چخوری دراز 32 کرد 32 دانش بیشتر معقول بود چند چیده اینا نرم مادن چیده؟ قصه سالخه قصر چند چیده کسر بازار؟ 17 کسر دوستانه سالخه قصر را تولوش 1260 سومونی سودا شده. سالخور چند میفروشه؟ بسیار داره در تلفنتون گوه اون که زنگ میدن 92 730 17 84 92 730 17 84 زنگ زنید دوستو. سلقه بغوزه نزدیکه نه؟ نزدیک دیگه دوستو میتونید زنگ زنید خریداری کنید. این سلقه از 15 تا 17. نربرار کوتر سنزای ندوسو جان سنزا نیمی ندوسو جان دوستان. کلونش دو نیم سودا شده و یوش طول سودا نکردن دوستان. من از صدردی رسیده دوستو بچه سرگو گم نیست. این بود دوستا برای شما نوار کردیم از نرخ و نواهای بازار نورانشاه یکم چسکه. اگر ویدیو به شما پسند آمد حتما فکر و اندیشه میگویید نویسید، بعد حتما لایک ها هم زنید. قصیری تلفن چند؟ تلفن چند؟ 0017 0 17 18 16. О. 18 شو کردن گفته نه؟ 1800 سومونی کردن قصرا را. 7000. تیزه گذرفت؟ بچه 7000.